ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, ин барномаи иттилоотии ахбор аст. мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. дар студия бо шумо Сафсан Ғаюрзода. истиқлоли давлатӣ натиҷаи кӯшишу талошҳои тӯлонии халқи тоҷик дар роҳи пуршебу фарози таърихи худ мебошад. чунки андешаи истиқлолият ва талоши расидан ба давлатдории худ дар зеҳни миллати мо дар давоми беш аз 1000 сол ҳамеша зинда буд. имрӯзҳо миллати кӯҳанбунёд ва соҳибтамаддуни тоҷик аз 30-солагии истиқлоли давлатӣ истиқбол мегирад. гузориши ҳамкоронамон. истиқлолият волотарин ва пурарзиштарин дастоварди давлату давлатдории тоҷикон аст. истиқлолият шиносномаи ҳастии давлати комилҳуқуқ ва соҳибихтиёри тоҷикон дар ҷомеаи ҷаҳонист ки низоми давлатдорӣ, сиёсати дохилию хориҷӣ, сиёсати иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва фарҳангии хешро мустақилона пеш мебарад. дар замони истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳалли масъалаҳои муҳими рушди иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва илмию техникӣ ба комёбиҳои назаррас ноил гардид. истиқлол барои мардуми шарифи Тоҷикистон ҳамчун дастоварди беназир ва тақдирсози миллат маҳсуб меёбад, зеро баъди ба дастовардани истиқлолият дар тамоми самтҳои ҳайотан муҳими хоҷагии мамлакат дигаргуниҳои куллӣ ба назар расиданд ки инро мо бевосита аз ҳаёти зебои ҷавонон имрӯза мушоҳида менамоем. воқеан мулоқотҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат бо намояндагони ҷавони фаъоли кишвар имкон даст дод ки як рӯйдоди нав, як воқеаи нав дар ҳаёти ҷавонон рӯи кор ояд ва бо шарофати соҳибистиқлолии кишвар, бо шарофати сулҳу суботу оромӣ ва дастгириҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат як қатор дастовардҳо дар самти кор бо ҷавонон рӯи кор омаданд ва тасдиёфтани як қатор ҷоизаҳо аз ҷумла ҷоизаи давлатӣ ба номи Исмоил Сомонӣ барои олимони ҷавоне ки дар соҳаи илму техника ба дастовардҳои назаррас ноил гардиданд, тасдиёфтани грантҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ташкилотҳои ҷамъиятии кор бо ҷавонон ки дар самти ватанпарастии ҷавонон фаъолият менамоянд, ҳамзамон тасдиёфтани стипендияи президентӣ барои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии, ибтидоӣ ва махсуси касбии мамлакат ки теъдоди онҳо имрӯз 400 ададро дар як сол ташкил мекунанд ва бо пешниҳоди пешвои муаззами миллат аз 1 сентябри соли 2021 теъдоди стипендияи президентӣ аз 400 адад якбора ба 3000 адад ва маблағи он ба 500 сомонӣ дар як моҳ рост меояд ки ин беҳтарин дастгирӣ барои рушди ояндаи ҷавонони соҳибистеъдод аст. истиқлолият рамзи соҳибдавлатӣ ва ватандории миллати сарбаланду мутамаддини тоҷик аст ки номаи тақдирашро бо дасти хеш навишта, роҳу равиши хоса ва мақому мавқеи муносиберо дар ҷомеаи ҷаҳонӣ пайдо карда, набзи давлату миллати моро бо набзи сайёра ҳамсадо месозад. барои таҳкими истиқлолият, барои пос доштани пояҳои сулҳу ваҳдат мо бояд муттаҳид бошем. истиқлолият неъмати бебаҳо ва ниҳоят пурарзишест ки халқи тоҷикро соҳиби комилҳуқуқии сарнавишти хеш намуд ва ҷомеаи мо ҳамчун давлати демократӣ ба раванди умумии таърихи аҳли башар ворид гардид. Ойшаи Саттор, Фирӯзи Мусо, Ахбор. бо мақсади боз ҳам сабзу хуррам ва гулпӯш намудани гулгашту хиёбонҳо дар шаҳри Душанбе имрӯзҳо тавассути иқдомҳои дастаҷамона шинонидани гулҳои мавсимӣ вусъат дорад. тадбири мазкур барои истиқболи сазовур аз 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷалби кормандони ташкилоту муассисаҳои назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ анҷом дода мешавад. гузориши Бобукалон Аминзода ва Баҳодури Қурбон. барои истиқболи сазовур аз 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва тақвият бахшидани тадбирҳои ободониву саргардонӣ дар шаҳри Душанбе ҳамарӯза иқдомҳои дастаҷамона амалӣ карда мешаванд. дар доираи иқдомҳои созандаи роҳбарияти шаҳри Душанбе имрӯз бо ҷалби зиёди кормандони роҳистии истифодабари роҳҳои ноҳияи Шоҳмансур дар хиёбони Рӯдакӣ ва кӯчаҳои Садриддин Айнӣ, Аҳмади Дониш зиёда аз 300 000 гулҳои гуногуни мавсимӣ шинонида шуд. баҳри сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои гулшинониро дар сатҳи баланд ба роҳ монда, айни замон дар хиёбони Рӯдакӣ, кӯчаи Аҳмади Дониш ва кӯчаи Айнӣ корҳои гулшинонӣ, гулҳои мавсимиро ба роҳ мондаем ки нашунамои онҳо хеле хуб идома доранд. айни замон аз тарафи раёсати истифодабари роҳҳои ноҳияи Шоҳмансур зиёда аз 106 нафар кормандон баҳри шинонидани гулҳои мавсимӣ сафарбар карда шуда ва дигар самти корҳо нисбати сазовор пешвоз гирифтани ҷашни истиқлолият 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, таъмири ҷории роҳҳо, нигоҳбини гулу бутаҳо ва дигар корҳои тозагӣ ба роҳ монда шудааст. аъҷоми раёсати истифодабари роҳҳои ноҳияи сунъии шаҳри Душанбе низ масъулин дар шаҳри Гархона ба гулпарварӣ низ машғуланд ки зиёда аз 10 номгӯи гулҳои мутобиқ ба фасли солро парвариш намуда дар назди роҳҳо ва кӯчаҳои марказиву дохилии пойтахт бо тавсии мутахассисон шинонида истоданд.
бахшида ба ҷашни истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон дар хиёбони исмоили сомонӣ 500 000 гулҳои мавсимӣ барои ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон шинондем. баъдан дар кӯчаҳои Нусратулло Махсум, дар кӯчаҳои Бобоҷон Ғафуров гулҳои мавсимии тагез, салвия, катарантус, тоҷи хуруз, сенария шинонда истодаем. дар асоси дастури супурушии роҳбарияти олии давлати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Душанбе бунёду навсозии роҳу пулҳо, марказҳои фарҳангу фароғатӣ, гулгаштҳо, майдончаи варзишӣ, манзилҳои истиқоматии баландошона ва дигар иншооти маишию хизматӣ бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сохта шуд, ки сокинони меҳмонони пойтахт аз шароити замонавии кору фаъолият баҳравар шуданд. дар ин баробар тамоми иншооти наве ки бунёду навсозӣ шуданд дар атрофашон гулу бутаҳои ороишӣ ва соябкан шинонида шудааст. тадбирҳои ободониву созандагӣ дар шаҳри Душанбе дар ҳоли афзуш буда, чунин ташаббусу иқдомҳои созанда имкон медиҳад, ки ба ин васила шаҳри Душанбе ободу зебо гардад ва сокинони меҳмонони пойтахт аз шароити фароҳамоварда бархурдор шаванд. бобокалон Амизода, Баҳодури Қурбон, мақсади мақсад, ахбор. идомаи ахбор. дар доираи амалиёти фаврии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони раёсати кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар вилояти Хатлон ва сарбозони қушунҳои сарҳадӣ кӯшиши қочоқи маводи нашаовар тавассути сарҳади ҷумҳурии исломии Афғонистон пешгирӣ карда шуд. гузориш дар ин хусус аз тарафи кормандони гурӯҳи фаврии раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Хатлон дар якҷоягӣ бо хизматчиёни ҳарбии қисми низомии 0307 раёсати қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Хатлон гурӯҳи қочоқбарони афғон бо роҳбарии Авалмир Валади Ҳоҷимир сокини қарияи Ҳазрати Бустони Вулусволӣ дар қади вилояти Тахори ҷумҳурии исломии Афғонистон сарҳади давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро дар минтақаи хизматии дидбонгоҳи сарҳадии рақами 7 дар қади қисмҳои ҳарбии мазкур воқеъ дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ғайриқонунӣ убур намуда вориди ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон шуданд. ҳангоми кӯшиши боздошт намудани қочоқбарон онҳо ба амри гурӯҳи фаврӣ итоат накарда аз силоҳҳои оташфишон муқобилияти шадиди мусаллаҳона нишон дода бо безарар гардидани як нафарашон ба тарафи ҷумҳурии исломии Афғонистон фирор намуданд. дар ҳафти аз назаргузаронии мавзеъҳои чорабинии махсуси фаврии ҷангӣ дар ҷои ҳодиса ҷасади Баҳор Валади Афғонбой тахминан 38-40 сола сокини қарияи Ҳазрати Бустони Вулусволӣ дар қади вилояти Тахори ҷумҳурии исломии Афғонистон як адад автомати Калашников ва як тирдон бо 7 дона тир, инчунин як борхалтаи полиэтилении рангаш зард ки дар дохили он 16 баста воситаи нашъадори навъи ҳашиш мавҷуд мебошад дарёфт ва мусодира карда шуд. аз тарафи гурӯҳи фаврии раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Хатлон нисбат ба шаҳрвандони ҷумҳурии исломии Афғонистон Авалмир Валади Ҳоҷимир ва дигар ҳаммаслакони онҳо бо моддаҳои 200 қисми 4 банди Д, 289 қисми С, 195 қисми 2 БИ, БВ ва 335 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. бояд қайд кард ки истифода ва муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир яке аз мушкилотҳои глобалӣ ба ҳисоб рафта ҷониби Тоҷикистон баробари дигар кишварҳои ташаббускор бо мақсади пурзур намудани мубориза ба зидди ин вабои аср ва пешгирии истифодаи он миёни шаҳрвандон тадбиру чораҳои заруриро татбиқ намуда истодааст. барномаи ахборро идома медиҳем. бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон маҳфилозмуни ҷумҳуриявӣ оид ба нақши китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров байни донишҷӯёни муассисаҳои олии таълимӣ ва хонандагони синфҳои болоии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дар шаҳру ноҳияҳо ташкил ва гузаронида шуд. имрӯз дар шаҳри Душанбе даври ҷамъбастии ин озмун баргузор гардид. Манучеҳри Сулаймон ва Баҳодури Қурбон аз ҷараёни озмун гузориш медиҳанд. дар академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо ибтикори дастгоҳи кумитаи иҷроияи марказии ҳизби халқии демократии тоҷикистон ва ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон созандагони ватан даври ҷамъбастии маҳфилозмуни ҷумҳуриявӣ таҳти унвони нақши китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров дар шинохти асолати миллӣ баргузор гардид. бо мақсади дастгирӣ аз иқдоми беназири асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон раиси муаззами ҳизби халқии демократии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати ба ҳар як оилаи мамлакат тақдим намудани китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров
бахшида ба 30 солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар асоси нақша чорабиниҳои дастгоҳи кумитаи иҷроияи марказии ҳизби халқии демократии тоҷикистон маҳфилозмуни ҷумҳуриявӣ таҳти унвони нақши китоби тоҷикони бобоҷон ғафуров дар шинохти асолати миллӣ дар 3 давр баргузор гардид ва имрӯз дар шаҳри душанбе дар пойтахти мамлакатамон даври ҷумҳуриявии маҳфилозмун доир гашта истодааст. Дар даври сеюми маҳфилозмуни ҷумҳуриявӣ ки даври вилоятӣ ва шаҳрӣ буд, зиёда аз 400 нафар иштирок намуданд ва ба даври ҷумҳуриявии маҳфилозмун 48 нафар роҳ ёфтанд. маҳфилозмун бахшида ба 30 солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон миёни донишҷӯёни мактабҳои олӣ ва хонандагони синфҳои 10 ва 11 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ доир шуд. тарбия намудани ҷавонон дар рӯҳияи ифтихори ватандорӣ ва ҳифзи марзу буми кишвар дар давраи ихтилофи сиёсӣ дар замони муосир, анъанаҳои миллӣ дар заминаи таъриху осори гузаштагон, таблиғи ғояҳои ифтихори миллӣ, ватанпарастии ҷавонон, дастгириву ҳавасмандгардонии ҷавонон ба андӯхтани илму дониш, ҳифзи ҳуввияти миллӣ, арзишҳои болои миллати кӯҳанбунёди тоҷик, баланд бардоштани сатҳи маънавии ҷавонон, бедор намудани ҳисси худшиносии миллӣ, таблиғи дастовардҳои миллӣ, мустаҳкам намудани пояҳои истиқлоли давлатӣ, ваҳдати миллӣ, пешгирии гаравиши ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ, роҳ надодан ба зиёдаравию хурофотпарастӣ ва парвариши инсони комил ҳадафҳои асосии маҳфилозмуни мазкур ба шумор меравад. маросими ҷоизасупории маҳфилозмуни ҷумҳуриявӣ таҳти унвони нақши китоби тоҷикони бобоҷон ғафуров дар шинохти асолати миллӣ санаи 20 августи соли равон дар шаҳри душанбе баргузор мегардад. манучаери сулаймон, баҳодури қурбон, мақсади мақсад, ахбор. дар ноҳияи айнӣ даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ҷамъбаст гардид. дар доираи як чорабинӣ нафароне ки ба даври вилоятӣ роҳхат гирифтанд аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ҳавасманд гардонида шуданд. гузориш аз ноҳияи айнӣ. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти ба китоби китобхонӣ рӯй овардани насли наврасу ҷавон тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд. аз ҷумла озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст маҳз дар ҳамин замина амалӣ карда мешавад. дар ноҳияи айнӣ ин озмун дар 3 давр гузаронида шуд. дар даври аввали он 1300 нафар хонандагони муассисаҳои таълимӣ иштирок намуда ба даври ҷамоатҳои диҳот 314 нафар роҳхат гирифтанд. ҳамин тавр барои иштирок дар даври ноҳиявии озмун аз ноҳия 144 нафар ки фаъолона дар ин озмун иштирок намуданд роҳхат гирифтанд. ҳайати ҳакамони даври ноҳиявӣ аз ин шумора 25 нафарро барои иштирок дар даври вилоятӣ пешниҳод намуд. дар доираи баргузории як чорабинӣ бо иштироки ғолибони даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар ноҳия аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ҳавасманд гардонида шуданд. ман дар озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст аз заминаи хондан ва иҷро намудани ашъори бачагона ва афсонаҳои халқи тоҷик иштирок намуда будам ва соҳиби ҷои намунавӣ гаштам ва ба даври вилоятӣ роҳхат пайдо намудам. тавре гуфта шуд озмуни мазкур бори дигар дар дили ҳар як фарди мамлакат меҳру муҳаббатро нисбат ба китобу китобхонӣ шӯълавар намуд, зеро тоҷикон китобро беҳтарин ҳамнишину ҳамроз, сарчашмаи ақлу хирад, омӯзгори беминнат, аниси кунҷи танҳоӣ ва фуруғи субҳи доноӣ медонистанд. мо аҳли маорифи ноҳияи айнӣ умед ва боварӣ онро дорем ки нафароне ки имрӯз дар сатҳи ноҳиявӣ ғолибиятро ба даст оварданд ва ба даври вилоятӣ роҳхат гирифтанд, оянда дар давраҳои баъдӣ дар марҳилаҳои баъдӣ боз ҳам ҳамин гуна ғолибиятро ба даст меоранду барои рушду такомул, барои пешрафти фарҳанг, барои боло рафтани маърифати аҳли ҷомеа саҳми муносиби худро мегузорад. китоб ки дар тамоми зиндагӣ ҳамсафари умри инсон буд, ҳамаи ҳодисаҳои воқеаҳоро дар худ таҷассум намудаву аз як насл ба насли дигар ба мерос гузоштааст. миллати тоҷик низ аз қадим китобдору китобдӯстдор буд ва аз ин рӯ хазинаи адабиёти тоҷик хеле ҳам бою ғанӣ аст. ҳадафи асосӣ аз эълони чунин озмун он аст ки китобхонию китобнависӣ дар ҷомеа боз ҳам бештар ривоҷ ёбад ва сатҳи маънавию ахлоқии ҷомеа, суханварию суханшиносӣ ва ба қадри сухану эҷодгарони сухан расидани аҳли ҷомеа боз ҳам беҳтар гардад. дар заминаи таваҷҷӯҳи ҳамешагии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар рӯзи дониш дар шаҳри хуҷанд ду бинои нави муассисаи таълимӣ бо фарогирии 800 нафар хонанда дар як баст мавриди истифода қарор дода мешавад. ҳоло муассисаҳои таълимӣ корҳои таъмириро дар кадом сатҳ ба инҷиро расонидаву то чӣ андоза ба соли нави хониш омодаанд? маҳмуд аҳмадзода ва дилшод юсуфӣ аз шаҳри хуҷанд гузориш медиҳанд. дар шаҳри хуҷанд баҳри фароҳам овардани шароити хуби таълим ба наврасон биноҳои нави таълимӣ бунёд карда мешаванд.
бинои муассисаи таълимии рақами 28 бинобар истифодаи солҳои дарозу афзоиши хонандагон ва навсозӣ ва талабот ба синфхонаҳои иловагӣ зиёд гардида, дар шафати бинои муассиса бо маблағгузории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд сохтмони бинои нав оғоз бахшида шуд, ки аз рӯи лоиҳа дорои 22 синфхона, ҳуҷраҳои корию кабинетҳои фаннию озмоишгоҳҳо мебошад ва арзиши лоиҳавии бунёди бинои муассиса 20 миллион сомониро ташкил медиҳад. ҳоло корҳои сохтмонӣ оғоз ёфта, дар оянда бо бунёду ба истифодадиҳии бинои нав барои 1280 нафар хонанда шароити хуби таълиму тарбия фароҳам оварда мешавад. дар замини оғози корҳои бунёди бинои нави таълимӣ дар муассисаҳои таълимии рақами 31, 9 ва 14 соҳаи маорифи шаҳри Хуҷанд корҳои таъмиру навсозӣ баҳри фароҳам овардани шароити хуби таълиму тарбия ба роҳ монда шуда, ин корҳои омодагӣ асосан баъди итмоми таҳсил дар давраи оғози таътили тобистона анҷом дода шудаанд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умури рақами 9 шаҳри Хуҷанд ҳамаи синфхонаҳо, роҳравҳои муассиса, долонҳо, зали хурди маҷлисгоҳ он аз таъмири ҷорӣ бароварда шудааст. албатта дар ин ҷо саҳми падару модарон аз суратҳисоби муассиса таъмир карда шудааст ва аз маблағи бюҷетӣ имрӯз бо тариқи тендер толори варзиши хурд ба таъмир гузаронида мешавад. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 9 ва 14 низ раванди корҳои таъмирӣ мувофиқ ба нақши омодагӣ ба соли нави хониш анҷом дода шуда, ин омодагиҳо имкон медиҳад, ки хонандагон дар шароити хуби замонавӣ таҳсилро дар соли хониши нав оғоз намоянд. муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 14 шаҳри Хуҷанд имрӯз дорои 28 синфхона буда, ҳама синфхонаҳо ба соли хониши нав омода шуданд. пурра синфхонаҳо аз таъмири кул бароварда шуда ба таври замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шуданд. корҳои таъмирӣ дар муассисаи таълимии рақами 9 бо рангу бори бино, толори варзиш, дохили синфхонаҳо, нав кардани дару тирезаҳои таъмирталаб, таъмири мизу курсиҳо ва муҷаҳҳазнамоии синфхонаҳо бо аёнияту дигар ашёи хониш анҷом дода шудаанд. дар муассисаи таълимии рақами 5 низ ҳамин гуна омодагиҳо дар сатҳи лозима анҷом дода шуда, дар назди муассисаи таълимии рақами 5 боз як бинои иловагии сеошиёна дорои ҳамаи шароити муосири таълиму тарбия сохта шудааст. бинои нав дар соли хониш мавриди истифода қарор дода мешавад, ки барои 340 нафар хонанда дар як баст шароит фароҳам мегардад. ва ҳамзамон дар соли хониши нав дар шаҳри Хуҷанд мактаби хусусии типи нави замонавӣ Оксфорд бо фарогирӣ 450 нафар хонандагони лаёқатманд ва таълим мавриди истифода қарор дода мешавад. ва айни ҳол бино қомат афрохта, корҳои таъмири дохили синфхонаҳо идома дорад. ин омодагию тадбирҳои таъмиру муҳайё сохтани шароити хуби таълим дар соҳаи маорифи шаҳри Хуҷанд баҳри ҷалби хонандагон ба омӯзиш ва тарбияву ба камол расонидани насли навраси дорои дониши хуби замони муосир, донандагони забонҳои хориҷӣ, илмҳои дақиқу риёзӣ ва технологияи иттилоотӣ мебошад. бинандаҳои азиз, шуморо бо дигар хабаргузоришҳо дар нашрҳои минбаъда ошно месозем. саломат бошед.